ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз якчандин ахборотҳои нав дастрас намудем, ки ба шумо пешниҳод мекунем то охири навор тамошо кунен, аз хабарҳои имрӯза шуморам огоҳ бошен. Аввалин ахбороти мо оиди сокинони аз сел зарардидаи вахш соҳиби манзил шуданд. Муовини раиси вилояти Хатлон Акрам Сулаймонзода ба 8 оилаи зарардида аз сели рӯзи 11 май дар деҳаи иттифоқи ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлолияти Тоҷикистон ноҳияи вахш калиди хонаҳои навро тақдим намуд. Пас аз фоҷиаи ба вуқӯъ омадаи моҳи май, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт, ки барои ин оилаҳо хонаҳои нав бунёд кунад ва хушбахтона ҳамин шахсиятҳо ба хонаҳои нав таъмин карда шуданд. ахбороти дигар оиди президент ба мақомдорон мақсад аз кодекси нав зиёд намудани сарбории андоз нест. Яъне ки дар кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо ворид карда мешавад. Хеле ки мо дар барномаҳои гузашта қайд намуда будем, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин фармона имзо намуд ва бар асоси фармона имзо кардани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд, ки як дастгирии дигар аз ҷониби роҳбари давлат барои соҳибкоро мебошад. Яъне ҳар як соҳибкоре, ки машғул мебошад ба кору фаъолияти худаш, андозсупорие ки мекуна, ана ҳамон фоизош камтар мешавад. ва инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд, ҳавасмандгардонии фаъолияти сармоягузориву соҳибкорӣ ҷиҳати таъмин намудани мувозинати қисми даромади бюҷетии давлатӣ тавассути пардохтҳои андозӣ яке аз вазифаҳои асосии кодекси андоз дар таҳрири нав ба ҳисоб меравад. раиси ҷумҳур хостори сода гардонидани раванд ва расмиёти имтиёзҳо ба сармоягузорон ва соҳибкорон шуда, тақвияти ҳамкориҳои байналмилалиро ва вусъатдиҳии муколимаи давлат бо бахши хусусиро муҳим хонд. вазорати молия ва кумитаи андоз муваззаф шуданд, ки ин масъалаҳои муҳимро дар лоиҳаи кодекси андоз дар таҳрири нав ба эътибор гиранд. ва ахбороти дигар оиди сокинони зарардидаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ соҳиби манзилҳои нав шуданд. хеле ки мо дар аввали видео гуфтем, сокинони зарардидаи вахш низ аз фоҷиаи моҳи май ба вуҷуд омада соҳиби манзилҳои нав гардиданд ва боз сокинони зарардидаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ низ соҳиби манзилҳои нав шуданд. инчунин дар ахборот омадагие, ки 14 хонавода дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ки манзилҳояшон дар пайи омадани сел таҳриб шуд, соҳиби манзилҳои нав гаштанд. дар ин бора мақомоти давлатии вилояти Хатлон хабар медиҳад. гуфта мешавад, ки дар вазъияти тантанавии калиди 14 манзили навбунёд ба соҳибонашон, ки бар асари офати табиии моҳи май зарар дида буданд, супорида шуд. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва барномаҳои нави моро интизор бошен. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.